салом, Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясеи робун, Фарзона имнида. Хуш омадед ба канал. Пеш аз оғоз кардани барнома, як канали кадбонуро пешкаш мекунам. Ин кадбонуи чирад аст? Зан модари ду принсесача ҳаст. ба хотири бонувоне ки пухтупазро дӯст медоранд ва ҳамеша дар ҷустуҷӯи рецептҳои нав ба нав ҳастанд, бароятон канали ана ҳамин кадбонуро тавсия медиҳам. номи каналашон лаззати нотакрор. дар ҳақиқат пухтупазҳояшон лаззати дигар дорад. ҳатто аз дидан майли хӯрдан мекунӣ. бинед чӣ қадар нозук ва олӣ тайёр мекунанд. номи ин кадбонуи канал Осия аст. дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад. оиладдор албатта. мутаассифона модарашро аз касалии ковид яъне коронавирус аз даст дод, яъне паршикаста аст. хубдили як ятимро шод кардан ин амали неки инсонӣ аст. пас биёед дӯстон ба каналашон даромада обуна шуда аз рецептҳои зебояшон истифода мебарем. касоне ки дар канали ман ҳастанд, яъне подписчики канали ман ҳастанд, марҳамат карда рафта обуна шавед. дар вақти обуна шудан ҳатман ки аз канали Оилаи Тоҷик гуфта саломи маро расонед. хеле хушҳол мешавам. хуб, силкаи каналашонро дар якум комментария закрипид мекунам. хуб, имрӯз истироҳат аст. мо бо аҳли оила омадем ба тамошои боғи ҳайвонот ва боғи динозавр. аз як тараф ҳамроҳи мо тамошо мекунед, аз тарафи дигар бошад суханони маро гӯш мекунед. яъне навори охироне ки гузошта будам оиди аз нав кушода шудани роҳи Россия ва Корея, яъне шаҳрвандони Россия ба таври бевиза омадан ба Корея. шахсони зиёд баъд аз тамошо боз саволҳои худро гузоштанд, яъне чизе ки нофаҳмо буд боз аз сар савол доданд ва дар ин ҷо бошад, яъне ба ҳама саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. хуб, бо диққат гӯш кунед. пеш аз ҷавоб додан ба саволҳои шумо ба ҳама нафароне ки суханҳои хуб мегӯянд миннатдорӣ мекунам. ба ҳамаашон ташаккур, миннатдорам. вақте ки охирон видеоро гузоштам, бисёри шахсон миннатдорӣ карданд аз шунидани хабари хуш. ҳамаатон саломат бошед. шод кардани таби мардуми тоҷикам ин шод шудани таби худам ҳам ҳаст. баъд аз он саволҳои гуногун низ хеле зиёд шуданд ва ба ҳамон саволҳо ҷавоб мегардонам. нағз гӯш кунед, шояд ба шумо низ дар кор шавад. якум, пурсиданд ки паспорти Қазоқистонро дорам, метавонам бо вай паспорт яъне биёям. барои ин шумо бояд рафта аз посолствои Корея дар Қазоқистон пурсон шавед. ба ҳама саволҳои шумо бояд дар он ҷо ҷавоб диҳанд. баъд аз 2 моҳ гузаштан равон мекунанд ё мешавад истикор кардан гири 2-3 сол. хеле ки қайд карда будам, вақте ки дохили Корея мешавед бояд байни 60 рӯз ба баромада равед. лек ҳастанд шахсоне ки муҳлаташон яъне 60 рӯз тамом мешавад баромада мераванд ва ҳастанд боз нафароне ки дар ҳамин муддати 60 рӯз ҳуҷҷатҳои худро тайёр мекунанду ба ягон донишгоҳҳо месупоранд, то ки визаи донишҷӯӣ гирифта хонанд ҳамин ҷо, баъдан оянда кор кунанд. инчунин ҳастанд одамоне ки омада байни 60 рӯз ба ягон ҷо кор ёфта бо раиси ҳамон корхона наздик шуда, дӯст шуда, метавонанд ки аз ҳамон корхона даъвати кор гиранду визаи корӣ гирифта истанд инҷо. ҳаст роҳҳояш, инаш аз худи шумо вобаста аст. кадом роҳеашро интихоб мекунеду ба он роҳ меравед. баъдан боз ҳаст нафароне ки муҳлати истоданашон мегузараду намераванд. нелегал яъне ғайриқонунӣ истода кор мекунанд. ғайриқонунӣ ҳам минус дораду ҳам плюс. плюсаш ин ки хела пул кор мекунед. лек минусаш ҳамин ки милитсия кай шуморо дастгир мекунад маълум нест. вай аз бахти шумо вобаста аст, яъне аз тақдир. ҳастанд нафароне ки 6-7 сол зиёд меистанд ғайриқонунӣ, лек ба дасти милитсияҳо намеафтанд. баъдан вақте ки мушкилиҳояшон бартараф шуд, яъне ки нағз пул кор мекунанд, баъдан бо хоҳиши худашон баромада мераванд, яъне дар зилёни калидор мегӯянд ки дар як сол 2 маротиба мешавад. вақте ба хоҳиши худ баромада меравед аз Корея, шуморо депорт намекунанд. лек аз бисёриҳо фаҳмида будам ки гуфтанд ки мо бо хоҳиши худамон баромадем, лек моро печат заданд ва муддати 6 моҳ. инашам аз тақдиратон вобаста аст. баъзеҳоро мекунанд, баъзеҳоро намекунанд. боз як ҷиҳати безебии ҳамин ғайриқонунӣ зиндагӣ кардан дар Корея ин дар вақти бемор шудан аст, яъне беморӣ.
рафту шумо бемор мешавед. Ин одамӣ аст, шояд грипп ё ягон бемории дигар. Шумо бояд ҳатман ба духтур муроҷиат кунед, ҳамин тавр не? Лек дар Корея беҳуҷҷат ба духтур роҳ намедиҳанд, яъне муолиҷа намекунанд. ҳатто аптекаҳо меравӣ, бе назначени духтур дору наметиҳанд. танҳо доруҳое ки обезболивающие ҳастанд, яъне дардро пас мекунанд. ана ҳамон хел доруҳо ҳаст. баъдан доруҳои зуком, грипп низ ҳаст, лек на он қадар фоида мекунад. хайр ҳастанд шахсоне ки масалан мегиранд камакак, лекин агар бемориҳои масалан гуфта намешавад ё ягон ҷо ба фалокат мешавад ё дастатонро ягон ҷо мезанед, оператсия, ин хел чизо ба тамоман беҳуҷҷат шуморо вай намекунанд, муолиҷа намекунанд. барои ҳамин бисёри нелегалҳо, яъне ғайриқонунӣ зиндагӣ мекардагӣ, дар ин ҷо камтар мушкил аст барояшон зиндагӣ. хай ҳастанд нафароне ки ба ҳама мушкилиҳо сабр мекунанд, тоқат мекунанд, лек оянда саломатияшон рафта рафта бад мешавад. барои ҳамин тавсия медиҳам ки қонунӣ омада равед, хуб аст. на ягон фикр мекунеду на ягон чизи дигар. салом алейкум Фарзонаҷон, барои чӣ ман қадар савол метиҳам, ҷавоб наметиҳам? ман 4 сола дами Корея ҳастам. қатъи духтарчам мактаб намехонад, ман да ёрдами шумо дар кор. апаи азиз, шояд ман ҳамин комментарияи шуморо, яъне смс-и шуморо надида бошам. ҳама он комментариҳое ки ҳаст то қадри имкон мебинам, ҷавоб медиҳам. насиб бошад дар зери ана ҳамин видео, яъне дар якум комментария номерои WhatsApp, инчунин саҳифаи Instagramро мегузорам. баъдан даромада саволҳои худро диҳед. шаҳрванди Россия визаи корӣ метавонад гирад ё шиноси кореец дорем, ӯ метавонад ба мо визаи корӣ равон кунад? хуб, барои инро аниқ кардан ба посолствои Корея дар Россия муроҷиат кунед. ҳамаашро гуфта метиҳам ба шумо, ё ин ки сайти ҳамон посолствои Корея дар Россия даромада бинед, ҳамаи маълумотҳояш ҳаст, ҳамаи дархостҳои худро дар он ҷо пайдо мекунед. баъдан агар шиноси кореец дошта бошед, гӯед ба шумо даъватнома роӣ кунанд, албатта метавонед ки виза гирифта равед. агар ки дӯстатон дӯсти ҳақиқӣ бошаду равон кунад даъватнома. хуб, боз савол 1 миллион 2 миллион савол доданд ки ба РВП мешавад рафта? не, мутаассифона намешавад. ба РВП танҳо ба паспорти российскӣ мешавад ва ба паспорти российскӣ муддати 2 моҳ, яъне 60 рӯз бе виза шумо метавонед ба Корея ворид шавед. боз пурсидам ки паром кушода шуд ё не, аниқ кунед. ина насиб боша баъди 1 апрел мефаҳмем. боз хабартиян мерасонам ба шумо. шахсоне ки омаданӣ ҳастанд, ҳоли сарусима нашавед, монед якчанд одамон даромада оянд, баъдан оҳиста тоҷико тайёрӣ дида биёед. хуб дӯстон, ин буд ҳама саволҳое ки шумо подписчикон додед, ҷавоб додам. ва як инсон дар ҳамин видео ки хабари хуш аст, аз ба ҷои миннатдорӣ кардан заҳри худашро расонд. касе ки ҳаст ба фикрам муваффақ нест дар зиндагиаш ё имконияти омадан надораду аз бахелӣ баъдан заҳраша мечаконад ба мардум. ина ҳама медонад, бе шумо гуфта. ман якумаш ки намедонам ки ҳастӣ ва медонӣ ё не. баъдан ҳастанд нафароне ки намедонанд ин хабарро. ман танҳо ба ана ҳамон шахсоне расонидам ин хабарро ки ин чизро намедонистанд. нафарони зиёд аз шунидани хабар хушҳол шуданд, миннатдорӣ карданд, лекин ин одами паст заҳршачакон. вақте медонӣ чӣ дар кор даромада, боз дидану комент монданад. ба бари борикит баромада рав аз канал то ки набинамад. барномаи ояндаро интизор бошед. хуб дӯстон, барномаи оянда ба таври электронӣ тарзи ана ҳамин ҳуҷҷатсупорӣ бо российский паспортро запис экран карда нишон медиҳам, инчунин брон кардани гостиницаҳо ва билетро. барои ҳамин барномаи ояндаро интизор шавед. насиб бошад тайёр карда пешниҳод мекунам. дар ин ҷо бошад бо ҳамаи шумо хайру хуш мекунам. дар паноҳи худо бошед. ёробун то маннаё аньян.